рако успет кунен нигоҳ кунен бори новинкаи халифашоб омадай ҳами қадар борои хушрӯ шарфои фасон моделои дизайнои нав марамад ози навор гирифта ҳамаша машмода бо нишон метавем якта ба якта биёен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза 108 109 магазин ира бинен чӣ хушрӯвай беҳтарин нархҳо бовар кунед борошонда гап нест аллакай ман чандин бор шид навор мегирам аллакай подписчикои мо медонанд ки чӣ хел боракҳои хушрӯ доранд ина духтаро нигоҳ кунед ҳамаи ҳами дизайнои навай ҳамаи ҳами бори новинкае диден ҳозир бо мо шумода распаковка чек карда нишон метиҳем ана моделу мана модел духтарако шарфа фасониша бинен амбрера бераҳмуш гуфти гапо чӣ хел хушрӯ омадай ин модел аҷоибот ҳамаи цветош аста дар ҷоян 25 расветка омадагай духтарако успет кунен ина 25 расветкаи фасони амбре дар халифашоб омадагай марамад метавонен ина диден ина меоян расветкаошон чӣ расветкае ҳастай дар ин нуқтаи савдо меёбен нархҳои оптовиш чандай оптовиш 85 дона 140 беҳтарин тамошо бино оптовиш 85 сомон дона 140 сомон мана марамад барои савдо мегирен барои хитон мегирен марамад ҳатман халифашоб биёен бозори корвон тарафи тилобозор тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза духтарако марамад 108 109 магазини халифашоб иҷада дига шарфошам ҳами халая нархотон ина дига шарфоям ҳамин нархай духтаро нигоҳ кунен 85 сомон дона 140 сомон ина беҳтарин нархҳо дар халифашоб румолои фасони идона омадай духтарако дар халифашоб нигоҳ кунен охи чӣ хел хушрӯчаяна ина марамад медонам ки бисёриё тигрои оригинал мекованд биёен халифашоб дамқа моделои фасонаш омадай оптовиш 80 сомон дона 120 сомон оптови 80 сомон дона 120 сомон марҳамат бинени хушрӯй вай материала бинен охи чӣ хел хушрӯй ҳозир ма цветоша нишонтон бутием да духтаро инам қисми болодая анаму расветкои ҳамияй духтаро бори новинкаи дубай халифашоб ҳам медонен ки бренди хичонай ҳамаи борошон моли дубай сифати аввалай марамад оптови мегирен дона мегирен беҳтарин нархҳо кати аз халифашоб омада харидорӣ кунен бозори корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза даян 108 109 дарвоза ина ҳам шарф ҳам румол чизе ки дар корайтона аз ин нуқтаи савдо ба осонӣ пайдо мекунед ана духтаро қисми дӯстдоштаи мову шумо рас продажа дар халифашоб нигоҳ кунед духтаракои азиз инамиҷада чӣ намуд шарфе ки мебинен ҳамаи ҳамино шарфҳои 100-120 сомонай ё ки румолои 100-120 сомонай аксияи моҳи шарифи рамазон рафтестай барои ид ина марамад кадомиша мегирен 60 сомон ҳамаш бренди халифа бори дубай якум сорт кадомиша мегирен духтаро мана 60 сомон барои савдо мегирен барои хитон мегирен барои модаротон барои туҳфа хулас беҳтарин интихоб аксияи грандиозни гӯё мешава ина иҷада бо нигоҳ куненда комбахтошам аз комбахторам ҳамин нарх кадед ва духтаро диден беҳтарин вариант 15-20 расветка дора шифон помбахтай чоркунҷая секунҷа неста ина марҳамат чоркунҷая ина румолои хушрӯ аҷоибот марамад духтаракои азиз нархошон 60 сомон шарфи хадавое ки ҳозир ҳама мепирса марҳамат халифашоб да ҳамаи рангош омадай духтаро бинен чӣ хел хушрӯ донада 100 чанд донада 150 сомон оптовиш бошад 120 сомон диден духтаро марамад кори дастӣ дора ҳамаи цветош ҳастай моли дубай бренди халифа баъд медонен халифашоб да инчунин инаи дигар намуд шарфҳои фасони новинка омадагиай ҳозир маникендам нишон метам ина яя новинка мана марҳамат и чанд пулай 140 сомон донада диден 140 сомон донадаяй ҳамаи цветош ҳастай оптовиш бошад 85 сомон инами тараф чизе мебинен оптовиш 85 сомонияй донаш 140 сомонӣ марамад беҳтарин вариант барои у шахсое ки барои савдо ҷои арзон мековен ку ина марамад шарфҳои дубай дар халифашоб бо нархи дастрас пешниҳод шудастай ҳозир ки бо
идай ба наздикӣ барои ҳавай боз ҳам арзонтар кардан ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4-ум дарвоза даян 108-му 109-ум магазин. Реаҷи магазинҳои шишагӣ Халифа шоп.